идомаи сафари сеюми саргузашти ҳотами той. алқисса ҳотам ба он ҷавон видо карда ба ҷониби кӯҳи қоф равона шуд. манзилу мароҳил тай карда мерафт. ногаҳ барои қазои ҳоҷат ба ҷое нишаста буд, дид ки каждуме бузурги ҳафтранг калонии он баробари мурғ бо шитоб дар биёбон роҳ меравад. ҳотам низ аз таъоқуби вай равона шуд ва бо худ мегуфт: инчунин каждуми бузург дар ҳеҷ ҷо надида будам. аз таъоқуби ин бояд рафт ки макони ин дар куҷо бошад. алқисса тамомии рӯз роҳ рафта дар деҳае расид ва он каждум дар зери тахтасанге даромада пинҳон шуд. ҳотам низ наздиктари он қарор гирифт ва гуфт: боре бинам имшаб чӣ кор мекунад. мардумони он деҳа диданд ки ҷавони соҳибҷамоле омада дар гӯшае қарор гирифтааст. дар ҳол ҳар кадоми онҳо обу таом оварда дар назди ҳотам гузоштанд. чун шаб шуд, ҳамаи онҳо ба хонаи худҳо рафтанд. ҳотам якаву танҳо дар гӯшае нишаста ин байтро мехонд: намози шом шавад, ҳар касе ба хона равад, мане ки хона надорам, кадом хона равам. мардумон чанде аз говону маркабонро дар он майдон баста монда буданд ва чанде аз эшон барои посбонӣ ба атрофи он ҳайвонон мехобиданд. посе аз шаб гузашта буд ки ҳамон каждум аз зери санг баромада ба ҷониби галаву говон хескунон бар сари ҳар маркабу ҳар ҳайвон неше мезад. дар ҳол он маркабу он ҳайвон ба замин афтода ҷон медоданд. алқисса ҳамаи он маркабону говонро неш зада аз ҷони ширин беҷон кард. ҳотам ин ҳама кардаи он каждумро дида даст ба даст мезад ва мегуфт: илоҳо, ин ҳама санъат бе амри ту нахоҳад шуд. боз ҳамон каждум дар зери санг даромада пинҳон шуд. алқиссабоҳ мардумони деҳа омада диданд ки говону маркабон бо нигаҳбонон ҷони ширин ба ҷонофарин таслим намуда ва аз баданҳои эшон заҳроб мерезад ва тамоми гӯшти бадани онҳоро фурӯ кашидааст. мардумон ин ҳолро дида мутаҳҳир шуданд ва мегуфтанд ки ғазаби илоҳӣ бар моён нозил шудааст. молҳоро ҳалок кард, худи моён зинда мондаем. ҳотам гуфт: эй ёрон, имшаб аҷаб тамошое дидам ки дар тамомии умри худ надида будам. ва тамоми кардаву кори каждумро ва боиси ҳалокати говону маркабону посбононро як як баён кард ва ҳамаи он мардумон дар тааҷҷуб шуданд ва мегуфтанд: инчунин амри аҷибро дар тамоми умри худ надида ва нашунида будем. дар ҳамин гуфтугӯ буданд ки каждум аз зери санг баромада хез карда буд ки ҳамаи он мардумон бесаранҷом шуда истоданд. каждум расида бар сари раиси деҳа чунон неш зад ки дар ҳол ҷони ширин ба ҷонофарин таслим намуд. аз мардумони он деҳа шуру ғавғое бархост ва худи он каждум роҳи биёбонро пеш гирифта раҳсипор шуд. ҳотам низ пай гирифта аз қафои он каждум равона шуд. тамомии рӯз роҳ рафта ҳангоми шом наздики шаҳре расид ва он каждум ҳилате карда ба сурати мори сиёҳе пурсалобат шуд. ҳотам дар дил мегуфт: ин чӣ сир аст ки чунон буд ва чунин шуд. дар ҳол он мор дар сурохе даромада аз назарҳо ғоиб шуд. ҳотам гуфт:
дар ин ҷо ҳам бояд истод. посе аз шаб гузашта буд ки мор аз сурохӣ баромада ба ҷониби шаҳр равона шуд. ҳотам низ аз таъоқуб мерафт. ногаҳ рафта рафта дар зери қасре расида ва аз девори он қаср баромада дохили шаҳр гардид. кӯчаҳои шаҳрро тай карда дар зери қасри подшоҳ расид. аз девори қаср гузашта ва дохили ҳарами шоҳ шуда дид ки шоҳ бар болои тахти мурасса хобидааст. дар ҳол расида дар айни хоби ширин шоҳро газида аз ҳарам берун шуд ва дар ҳарами шоҳ шӯре пайдо шуд ва худи он мор ба тарафи дигаре равона шуд. ҳотам низ мерафт. ногоҳ рафта дар қасри дигаре дохил шуд ва писари вазирро низ газида боз ба ҳамон сурохӣ даромада пинҳон шуд. ҳангоми субҳ буд ки шуру ғавғои аҷибе аз мардумони шаҳр бархост ва ҳамаи мардумон мегуфтанд ки подшоҳ ва писари вазир ҳалок шудаанд. ҳамаи мардумон иттифоқ карда писари подшоҳро ба ҷояш гузарониданд. алқисса мор аз он сурохӣ баромада ба тарафи дигаре равона шуд. ҳотам низ аз пайи ӯ мерафт. ногоҳ ба канори дарьё расида ғалте зада ба сурати шере шуд. тамомии шаб гузашт, субҳ бидамид. мардумон барои об омаданд ва ҳайвонотро низ барои чаро оварда буданд. дар замон он шер аз ҷангал баромада чанд одаму чанд ҳайвонро ҳалок карда ба ҷониби биёбон ба дар рафт. ҳотам низ аз қафои ӯ мерафт. ногоҳ дар арзи роҳ ғалте зада ба сурати зани соҳибҷамолӣ дар синни 14 сола шуда дар зери дарахте биншаст. ҳотам дар гӯшае нишаста тамошо мекард ва мегуфт: зиҳи қудрати комилаи ӯ ки ҳар махлуқеро ба навъе офаридааст. ба ногоҳ ду савор ба сари манзили ӯ расиданд. диданд ки як ҷавонзани соҳибҷамол дар зери дарахте гирья карда нишастааст. дар ҳол ҳардуи онҳо гуфтанд ки эй нозанин, чаро дар ин ҷо нишаста гирья мекунӣ? зан гуфт: эй ҷавонон, шавҳаре ҷавоне доштам, бо ҳамроҳии ӯ аз хона баромада ба ҷониби хонаи падари худ мерафтам. ногоҳ дар ин ҷо расида мехостам ки аз ин макон бигзарем. аз параи биёбон шере пайдо шуда расид ва шавҳари маро ҳалок кард. ман гурехта ба чандин машаққат аз чанги ӯ халос шуда дар ин ҷо нишастам ва роҳи рафтан намеёбам ки дар ин мақом ҳайронам. дар ҳол яке аз он ду савор гуфт: эй нозанин, моён бародаронем, яке аз моёнро қабул кун. он зан гуфт: қабул дорам, ба шарте ки дар хона зан надошта бошед. дуюм он ки машаққати хонаро аз ман нахоҳед ва сеюм он ки аз ҳеҷ чиз маро наранҷонед. яке аз он ду гуфт: эй барно, ман то ба ҳол катхудо нашудаам, ҳар се шарти туро қабул намудам. алқисса зан калони он дуро ихтиёр намуд. дар ҳол он занро бародари калонӣ бар пушти аспи худ гирифта ба ҷониби хонаи худ равона шуд. порае роҳ рафта буд ки зан ба шавҳари худ гуфт: эй мушфиқи ҷон, қариб аст ки аз ғалабаи ташнагӣ ба ҳалокат бирасам, ба ман оби хӯрдан ёфта биде. он ҷавон аз асп фуруд омада ва он занро бо ҳамроҳии бародараш гузошта барои об рафт. баъди рафтани шавҳараш барои об, зан ба бародари хурдӣ гуфт: дили ман туро мехоҳад, чӣ мешавад ки маро ба занӣ қабул кунӣ? бародари хурдӣ гуфт: акнун ту ба ҷои модари ман шудӣ,
инчунин сухани бадро бар ман нагӯй ва туро шайтон аз роҳ баровардааст. Он зан гуфт: агар маро қабул накунӣ, бар ту тӯҳмат хоҳам намуд ва ба бародарат ин мақолотро хоҳам гуфт. боз бародари хурдӣ гуфт: ҳар чӣ донӣ дар ҳаққи ман бикун, гуфтаи туро қабул нахоҳам кард. дар ин гуфтугӯ буданд ки бародари калонӣ об ёфта омад. дар ҳол он зан мӯйҳои худро канда шӯре бардошт. бародари калон гуфт: ин чӣ моҷарост? зан гуфт: эй номард, бародари ту маро дастдарозӣ карда ба хиёнат назар кард ва ман ба чандин уқубату машаққат аз дасти ӯ халосӣ ёфтам. он мард дар ғазаб шуда гуфт: эй номард, ҳеҷ кас дар ҳаққи бародари худ инчунин феъли ношоистаро накардааст ки ту мекунӣ. дар ҳол он бечора қасам ёд карда гуфт: эй бародар, ин зан маро тӯҳмат карда инчунин бадгӯӣ мекунад. бояд ки ту қавли ӯро бовар надорӣ. бародари калонӣ қавли ӯро қабул накарда, шамшер аз ниём бикашид ва ба сари бародараш чунон зад ки ба мағзи сараш фурӯ нишаст. дар айни талош бародари хурдӣ низ як ханҷар ба рони калони бародараш чунон зад ки то ба мағзи устуғон фурӯ рафт. ҳарду эшон захмдор шуда, ҳар кадом ба як ҷое афтоданд. баъд аз соате ҳарду ҷон ба ҷонофарин супориданд. ин ҳолро дида ҳотам ашки ҳасрат аз дидагони худ фурӯ рехт ва мегуфт: я Аллоҳ, ин чӣ моҷарое буд? дар ҳол он зан ғалте зада ба сурати ҷосусе шуда равона шуд. ҳотам низ аз қафои ӯ равона шуда ва дар дили худ мегуфт: боз хонаи кадом бечораро хароб мекарда бошад. баъд аз чанд вақт қариби деҳе расид. мардумони он деҳа сади роҳи ӯ шуданд. хостанд ки ӯро гирифта бикушанд. чандеро ба лағат зада ва чандеро ба шох зада кушт. боз ба ҷониби биёбон равона шуд. ҳотам дар ақиби ӯ буд. чанд масофа роҳ рафта буданд ки боз ғалте зада ба сурати пирамарде шуд. ҳотам тоқат намонда рафта домани пирамардро гирифту пурсид: эй худонотарс, ин чӣ сир аст ки бар бандагон ва бар ҳайвонот ин ҳама ҷабру ситам мекунӣ? бояд ки ҳақиқати ин ҳама кардаву кирдори худро бар ман бигӯӣ. пирамард гуфт: эй ҳотам, бигзор ки кори ман шитоб аст. боз ҳотам гуфт: эй пири пуртадбир, чӣ донистӣ ки ман ҳотамам? пир гуфт: эй ҷавон, 7 пушти туро ба мураттаб медонам. алқисса ҳотам ҳамаи дидагоҳиҳои худро аз пири пуртадбир пурсид. пир гуфт: эй ҳотам, туро ба ин кор чӣ кор? бирав ба кори худ машғул бош. оқибат ин савдо бар сари ту низ хоҳад омад. ҳотам гуфт: эй пир, маро пеш аз он огоҳ гардонӣ. пир гуфт: эй ҳотам, маро ки мебинӣ аҷали ҳамаи махлуқонам. чун рӯзи аввал ки дидӣ, каждуми ҳафтранг будам. ҳукми худованди ҷаҳон буд. вуҷуди марги подшоҳу писари вазирро сабаби заҳри мор буд ки ба сурати мор шуда эшонро ҳалок сохтам. ба ҳукми илоҳӣ аҷал ба ҳар ки расад ба ҳар сурат мешавад. ба ҳамон сурат ҷони ҳама махлуқотро қабз менамоям. ҳотам гуфт: эй пир, бигӯ аҷали ман ба кадом сурат хоҳад шуд ва маро ба кадом нав ҳалок хоҳӣ кард? пир гуфт: эй ҳотам, ҳангоме ки 150 сола шавӣ, аз баландӣ хоҳӣ афтод ва аз димоғи ту хун ҷорӣ хоҳад шуд ва дар он вақт ҷон ба ҷонофарин хоҳӣ супурд. алҳол
умри ту бисёр аст ва ҳар ҷи аз дастат меояд, дар ҳаққи ҳар инсон ва ҳар ҳайвон дариғ мадор. дар ҳол ҳотам шукри худоро ба ҷо оварда сар ба саҷда ниҳод ва зорӣ мекард. ҳангоме ки аз саҷда сар бардошт, аҷалро надид ва аз он ҷо ба ҷониби кӯҳи Қоф равона шуд.